дурони кишоварзӣ воситаи парвозкунандаи бесарнишин мебошад, ки махсус барои иҷрои вазифаҳои гуногуни кишоварзии таҳрезӣ ва истифода мешавад. Он бо технологияи муосир муҷаҳҳаз аст. барои баландбардоштани самаранокӣ, кам кардани хароҷот, беҳтар намудани назорат дар соҳаи кишоварзӣ истифода мешавад. тавассути ин таҷҳизот пошидани доруҳо ва нуриҳо хело мусоид мебошад. ин таҷҳизот барои пошидани нуриҳои минералӣ ё маҳлулҳои кимиёвӣ дар заминҳои кишшуда ба таври лозимӣ истифода мешавад. дрон дар муҳлати хело кӯтоҳ масоҳати калони кишзорро коркард карда метавонад. бо ҳамкории ширкати акбар муҳофизи вилояти суғди ҷумҳурии тоҷикистон ва диҷей агрои ҷумҳурии ӯзбекистон воситаи парвозкунандаи бесарнишин оварда шуда 3 нафар мутахассисон бо истифодаи он ошноӣ пайдо намуданд. дар комплекси агросаноатии хоҷагии деҳқонии ҷавонии ноиб Обиҷон Ғафуров бори нахуст дар кишти ҷувори Макказор он ба кор бурда шуд. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ бо мақсади маҳв намудани ҳашароти зараррасон маҳлули кимиёвӣ ба зарфи моеъ пуркунанда андохта таҷҳизотро ба кор бурданд, ки дар муҳлати 6-7 дақиқа зиёда аз 1 гектарро пурра коркард намуд. В борьбе с всякими болезнями, для предотвращения этих болезней, в борьбе против насекомых, вредителей всяких. Также с помощью них можно наносить листовую подкормку, можно гранулированное удобрение работать, можно обрабатывать, не причиняя никаких повреждений растениям, культурам, да, пусть это будет кукуруза, пусть это будет хлопок, пшеница, неважно, да, вот, то есть не раздавлять землю, можно после полива обрабатывать, можно после дождя обрабатывать, которое для дehqanов очень удобно, это очень эффективно, вот, не вызывая никаких, скажем, потерь урожайности. Оперативно, быстро, это очень сейчас в современном мире используется очень много странах, таких как Узбекистан, Казахстан, из Средней Азии, в мире в целом, это Бразилия. В общем, многие страны, в более 80 странах уже используются данные дроны. Компании DJI дронов очень популярны, они уже более 70% мирового рынка занимают. Вот. Они очень эффективны, дает возможность за одну рабочую смену обработать до 200 гектаров. ба андеши олимони соҳаи кишоварзӣ истифодаи чунин таҷҳизот имконият фароҳам овард, ки дар муҳлати хеле кӯтоҳ майдони зиёди кишзорон пурра коркард карда мешавад. ин таҷҳизот имрӯз ба ёрдамчии аслии деҳқонон табдил ёфтааст. бо таври дастӣ ва бо таври техникаи рӯи заминӣ заҳрдору ё нуриҳои пошта наметавонем, чунки баландшудаги қаду басаш баланд, трактор дарод агар шикастанаш мумкин, аз замин боз проблемаи калон пайдо мешавад. истифодабарии дронҳои кишоварзӣ, яъне агродрон имрӯз яке аз ваҳои маъмул шудааст технология. моҳияташ дар чист? пеш аз ҳама дар он аст, ки мо метавонем дар фурсати муҳлати муайян бо таври васеъ ва бо таври оперативӣ ҳама бар зидди ҳашароту касалиҳо мубориза барем. мана масалан ҳозир аксарияти майдонҳои пахтазор ба кирми ғӯза, дигар намуди ҳашаротҳо, мана дар майдонҳои ҷувори Макка бошад, ҳамин кирминаи зарде ки кукурузни матилок мегӯяд, ёки сезаме ҳозир бисёр паҳн шудагӣ. ин даромада бо кори дастӣ амри маҳол аст. бинобар ҳаминам мана истифодабарии дрон мо якчанд бартариятҳо метиҳад ва албатта қоидаи қонуни худро дорад ва дар мавриди риоя кардан мо метавонем бо воситаи ҳамин дрон бо иваз намудани ҳаҷми бункерҳош мо метавонем нуриҳои минералӣ дар об ҳалшавандаро, мо метавонем заҳрдоруҳоро дар алоҳида ваяш ҳаҷм мо метавонем худи селитра ё амафоз ё мачевиная худаша вай кунем, ё ин ки мана истифода барем, ё ин ки бо тағйир додани маҳсулот таҷҳизоти махсус мо метавонем бо дронҳои кишоварзӣ то ҳатто тухмиҳое пошем. тавре итлоъ дода шуд, дрон на танҳо барои коркарду опошии майдони кишт, балки бо инъикоси ҳолати кишзорон низ машғул шуда маълумоти бештар барои кишоварзон мерасонад. ҳангоми аз назар гузарондани наворҳо, хоҷагидорон метавонанд заминҳояшонро саривақт аз алафҳои бегона тоза, ҳамчунин аз пайдо шудани ҳашароти зараррасон бохабар гарданд.
агродронҳои ки вазнашон то 50 кило мебардорад барои коркард истифода буд доштааст. Чхеле ки мо имрӯз дидим дар муддати 6 дақиқа 1 гектар заминро мо аз коркард тоза кардем ки ин ҳам самараи вақт, самараи иқтисодӣ, ҳам самараи воридоти доруҳо ки барои заминҳо ворид карда мешаванд. Агар мо ҳозир трактори техникӣ ворид кунем, қариб ки ним соат вақт дар кор ё 1 соат вақт. Мо ҳамина тариқи 6 дақиқа коркардро ба анҷом расондем ки ҳам муҳлати оптималӣ, ҳам дар вақти муайян тамом кардем. Барои кишоварзӣ ин муҳлати оптималӣ яке аз омилҳои асосӣ аст ки дар вақти муҳлати оптималӣ агар мо самара истифода барем коркард кунем, агар ҳам самараи иқтисодӣ, ҳам ҳосили дилхоҳ гирифтан мумкин аст. дар нақша аст ки ширкати мазкур бо тибқи дархости кишоварзон 10 адад чунин воситаи парвозкунандаи бесарнишин ворид намуда барои рушди соҳаи кишоварзӣ саҳмгузор гардад. Бо истифодаи имконияти зеҳни сунӣ имрӯз метавон ба натиҷаҳои баланди истеҳсоли маҳсулот ноил гардид. Ин омили муҳим дар замони муосир баҳри ташаккул ёфтани соҳа такони ҷиддӣ ба бор меорад. тракторе ки ҳозир ба пиёза пухтааст даромада дор мезанад, гӯяд агар пиёза 15%, 10%, 15% ҳосила зер мекунад. ин таҷҳиёти муосири мо, таҷҳиёти агродорони мо ягон фоизи ҳосилӣ ба зарар намерасонад. мутахассисои мо аз ҳозир тайёранд. солҳои оянда бо 2 адад техникаи агродорони диҷаи T50 ворид намудан тайёр ҳастем. имрӯз бо истифода аз дронҳои кишоварзӣ ки онҳо аллакай як қисмати муҳими соҳа дониста шудааст, метавон баробари истеҳсоли самаранок ба даст овардан ҳамзамон барои ҳифзи муҳити зист саҳм гузошта шавад. аз истифода бо технологияҳои муосир дар соҳаи кишоварзӣ имкони ба даст овардани ҳосили дилхоҳ ва камхарҷии маҳсулот мавҷуд мебошад. деҳқонон имрӯз малакау кордонии худро тариқи технологияҳои муосир боз ҳам такмил дода на танҳо истеҳсолотро зиёд, балки иқтисодиёти хешро низ ғанӣ гардонида метавонанд. ин усули фаъолият ҳамчунин ба масрифи қувваи корӣ таъсири худро расонда минбаъд имкон фароҳам меорад ки истифодаи як техника ҷои чанд қувваи кориро иваз намояд.